ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи ЮРИСТ муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо равон кардагӣ биден ва оиди якчанд масъалаи дигар суҳбат гузаронидан. Яъне дар комментарияҳои мо бисёр оиди як чиз савол метиҳанд ки оё дар Федератсияи Россия аз нав боз карантин мешава ё ин ки не, ва боз дар мавзӯи патент ва регистратсия. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар вақти ҳамин авҷгирии беморӣ Федератсияи Россия тӯли 3 моҳ бекор кардагӣ буд пардохт кардани пули патента ва айни ҳол дар байни мардум ҳамин хели гап бисёрае ки патента боз бекор кардагиянд ё ки регистратсияра бекор кардагиянд. Бародарони азиз, чихеле ки пеш пули патент месупориден, айни ҳол ҳамон хел бояд шумо пули патентона биспорен. Ба ҳамин хотир ма гуфтанем ки ҳоло аз ҷониби ҳукумати Федератсияи Россия ягон қарор ба имзо расидагӣ нест оиди мигрантҳо ки аз патент озод шаванд. баъзе нафарҳои дигар бо қайд мекунанд ки агар кору фаъолият накунӣ патент мекунӣ ё ки не, албатта кору фаъолият ҳам накунӣ дар ягон ҷо бояд пули патентона биспорен. Танҳо оиди студентҳо як қарор бировардагие барои патент Федератсияи Россия ки пештар студентҳое ки аз хориҷи кишвар ба Россия мерафтанд бе патент кор кардан наметонистанд дар ягон ҷо. Мисол вақтҳои холигишонда кор кардан намемонданшон. Айни ҳол ҳамин гуна қарор биромад ки ҳар касе ки аз хориҷа дар Федератсияи Россия таҳсил мекунад, яъне ки студент аст, ана ҳамон шахсиятҳо метавонанд бе патент кору фаъолият кунанд. Дар ҷои коршон ғамшон наметиҳанд. Танҳо баҳри студентҳои қарор биромадагӣ. Барои общи мигрантҳо агар дар назар бигирем, патент бекор кардагӣ нест. Бародарони азиз, патентотона супоридан бигирен. боз оиди як масъалаи дигар камтар суҳбат мегзаронем, оиди ваксина бировардани Федератсияи Россия. Чихеле ки ба мо маълум аст, аз моҳи январ инҷониб Федератсияи Россия аз пайи инкишоф ва озмоиши ваксинаи ҳамин беморӣ буд ва хушбахтона моҳи август аввалин шуда дар ҷаҳон Федератсияи Россия ваксинаша бар зидди ҳамин беморӣ яъне ки инкишоф карду пешкаш кардак ва дар иҷа ҳамун шаҳрвандои Федератсияи Россия аввалин шуда шахсое ки худшон хоҳишманд буданд ҳамин дору истифода бурданд, яъне ки эмгузаронӣ кардан. Дар ҳақиқат ҳамин ваксина бар зидди ҳамун беморӣ дар бадани инсон, дар организми инсон мубориза мебурдад. Бародарони азиз, Федератсияи Россия айни ҳол дархостҳое ки оиди ҳамин ваксина аз дигар давлатҳо шудагиаст, қариб ки 1 миллиард дархост қабул кардагиаст оиди ба фурӯш додан ба дигар давлатҳо. Яъне ки чандин давлатҳо дархост кардагианд ки ваксинара ва ё фурӯша Федератсияи Россия дар рӯйхатшон қариб ки анамин 1 миллиард дозаи ваксина ба қайд гирифтагианд. Давлатҳое ки дархост кардагианд барои харидорӣ кардани ваксина: Тоҷикистон, Арабистони Саудӣ, Аморати Муттаҳидаи Араб, Филиппин, Мексика, Молдавия ва Озарбойҷон мебошанд ки барои гирифтани ваксина пешниҳод кардагиянд, дархост кардагиянд ба Федератсияи Россия то рӯзҳои наздик ба ҳамин давлатҳо аз ҷониби Россия ваксина фурӯхта шавад. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Рамазон Ҷафаров нависад: ассалому алайкум бародар, баъди 1 октябр чартерни рейсҳо аз Москва мешавад ё ин ки не? Агар нашавад, через Узбекистон рафта метавонем Тоҷикистон? дар моҳи октябр бояд ки рейсҳо байни Тоҷикистон ва Федератсияи Россия кушода шаванд. Ана ҳамихели гуфтушунидҳо ба миён омада истодааст, вале ҳоло аниқ нест числоеш ки пешкаш кунанд ба мардум ки дар ана ҳамон рӯз границаҳо байни Россия ва Тоҷикистон кушода мешавад ва агар ки кушода нашуд, мумкин ки чартерни рейсҳо идома ёфтан гиранд.
Парвиз Ҳакимов нависад: салом алейкум ака, ба Турсияра пересикат кунем, баъд ба Тоҷикистон абрем мешава, иҷа ҳамихели билет ҳаст ё меган ки метонен? Бисёри одамо меган наметонӣ рафта, ҳамира аниқ карда наметонен. Аз Турсия ба ҷумҳурии Тоҷикистон рейси чартернирам ба нақша гирифта шудагӣ нест ва рейсҳои мунтазамам ҳоло барқарор шудагӣ нестанд. Рустам Далиев нависад: ассалому алейкум ака, да ҳамин саволи ма ҷавоб де. Ман русский паспорт ва паспорти тоҷикӣ дорам. Агар Тоҷикистон равам, аблава мая меқапа? Дар ҳолате ки та агар дар Федератсияи Россия хизмат кардагӣ набошӣ, ҳақ доранд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ ба хизмати ҳарбӣ даъватат кунанд. Танҳо дар яке аз давлатҳо интихоб кунӣ, аз хизмат озод мешавӣ. Меҳроб Зикриёев нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, раҳи Германия ба Тоҷикистон кай кушода мешавад? Ҳамида ҷавоб медоден. Дар бораи Германияу Тоҷикистон ҳоло ягон маълумот нест, бародари азиз. Макс Хушов нависад: акай Сорбон, салом алейкум, комментарияра кишта будӣ, савол дода натонистем. Ака мегуфтӣ ки Тоҷикистон ба Дубай, баъд аз Дубай ба Москва метонем рафта, ё ки ягон давлате ҳаст ки Тоҷикистон ба он ҷо сафар кунем, баъд аз уҷа ба Россия? Агар аз Дубай ба Федератсияи Россия рейс боша, албатта ки метонӣ, лекин аз Тоҷикистон танҳо ҳозираш дар рейсҳои мунтазам байни Тоҷикистон ва Дубай муқаррар шудагӣ ба мисли пештара рейсҳо дар тӯли як ҳафта як маротиба мешава ва мумкин аз 1 октябр байни Узбекистон ва Тоҷикистон низ границаҳо кушода шаванд, парвозҳошон мунтазам бигарданд. Юлдошова нависад: салом Сорбон, метавонед гӯед аз Қирғизистон ё Қазоқистон ба Россия рава? Албатта байни Қирғизистон ва Қазоқистону Федератсияи Россия аллакай парвозҳошон кушода шудагӣ ҳастанд. Ҷасур нависад: ака Қазоқистон сарҳадоша ба Россия кушода куна, мо гузашта метонем Тоҷикистон рафта метонем ба мошин? Як ҷавоб тем, пешакӣ раҳмат ака. Дар иҷа гап дар бораи Қазоқистон ва Федератсияи Россия рафтаисай, бародари азиз. Мутаассифона ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба мошини худат айни ҳол омада наметонӣ. Ҳар ҷое ки парвозҳои худшона муқаррар кардагиянд, лек ба ҳамун давлат парвоз кардан қонуну қоида дорад. Иншааллоҳ ки мо рӯзҳои наздик як камтар маълумот ҷамъ мекунем ба давлатҳое ки байни якдигариш парвозҳошона кушода кардагиянд чӣ қонуну қоида дорад ва чӣ хел бояд ба уҷа парвоз кунанд бираванд. Ана ҳамвора ҳамаша ба шумо мефаҳмонем дар видеои оянда. Умед нависад: салом бародар, ма правама гум кардагием, лекин ҳуҷҷатҳои досафа дорам. Чӣ хел кунам правама гирам ва чанд пулда права гирифта мешавад? Ҳуҷҷатота ки дошта бошӣ, мерай автодроми ҳамун ҷое ки ту зиндагӣ мекунӣ, аз сари нав имтиҳон месупорӣ ва аз духтуруш мегзарӣ. Анамуҷа чизе ки тура меган мақсад ҳамун корора амал мекунӣ, баъдан ҳуҷҷати ронандагита метиҳам. Ҳархела нависад: салом акай Сорбон, мара сутунмуҳрам каҷалае, поиска биёям, ман ҳуқуқ дорам ки имзо намонам. Шумо гуфтем ки сутунмуҳраи каҷалара намебаранд. Дар ин ҳолат, бародари азиз, ту ба военкомати ҳамун ноҳиятон метавонӣ муроҷиат кунӣ ва тура нигодни қайд мекунанд дар уҷаву ягон ҳуҷҷатат метиҳанд. Муҳаммад Уразов нависад: ассалому алейкум ака, як савол тием, ҷавоб тен. Чартерни рейсҳо маҳкам шид ё ки то охири моҳ ҳам мепаранд? Ҷавоб де. То рӯзи 30 сентябра чартерни рейсҳо муқаррар гардидагӣ буданд, айни ҳол идома кардастиям, бародари азиз. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар поёни ин ҳамин видео ё ки дар Инстаграм ба мо равон кунен. Дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.